Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ. Ма дар шаҳри Варшаваам, пойтахти ҷумҳурии Лаҳистон, ки ба тоҷики Лаҳистон, ба русӣ Польша мегӯям, ба поляки Польска, ба англисӣ Поланд. Чихеле ки дар ковер нависагиай тамом мо реп дар бораи реп дига ягон кор намекунем, репа дига дастгирӣ намекунем, ҳама ин чизора мехоҳам ҳамин видеода камтар дар бораи ҳамишу суҳбат кунам. Ва бисёриҳо мумкин савол кунанд ки чӣ хел рафтӣ? Просто визаи Д, визаи корӣ падават кардам, гузаштам ва ин чиз гарантия надора, яъне бисёр вақт намегузарад. Ва кадомеда интерес неай ки мисол Польша чӣ хел бирем, мо метавонем камтарак дар бораи ҳамин чиз маълумот битем ва кӯмак кунем. Кӯмаки мо ба пулай барои ҳамун кадомеда интерес неай, баъд дар комментария номерора мемонам. Агар ки интерес моша, интерес намоша намемонам. Реп тамом ба гуфти бисёриҳо, яъне дига мо дар бораи реп ягон кор намекунем ё мекунем. Иша ки айрӯи сарпарасто аниқ мешава, яъне имрӯз сарпарасти мо Тинькофф ва мехоҳам дар борааш камтар суҳбат кунам ва аммо агар хизматрасониша шумо истифода барен, метавонем мо кормона давом диҳем ай ҳамин ҷараён, яъне дар ин ҷа мо возможностҳо бисёртарай ки мумкин ки сум бисёртар влажид кунем ва реперодам як фоидамон бираса. Барои ҳамун марҳамат кунен, рекламаро тамошо кунен ва дастгирии шумо мода дар курай. Вақтҳои охир бисёр сайргашт кардем. Мисол рӯзи гузашта дар Венгрия будам, Словакияда будам, Чехияда будам, Литвада будам, бо ин ҳозир Польша даем ва бисёри вақт корам Россияда меғалта ва як мушкилии бетаб рӯбарӯ шидесем ада ва ин мушкилира Тинькофф роҳи ҳалша ёфтагиай. Мисол бояд срочно сум рӯӣ кунам ва ҳамун сум рӯӣкунӣ мада мушкила, яъне барои ай картаи российский ё ки ай Россия ба Тоҷикистон сум рӯӣ кардан бе комиссия бисёри вақт номумкина, яъне бояд комиссия битӣ. Ва ҳамин чиза мара картаи Тинькофф Блек ёрдам дод ва чӣ хел. Картаи Тинькофф Блек барои шаҳрвандои худмонам дастрасае ки имконияти бе комиссия бо тавассути приложенияш ба Узбекистон, Арманистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон пул рӯӣ карда метавонед. Силкаи таи видео буда да биҷиқен ва картаи Тинькофф Блека заказ кунен, дар ҳудуди Россия бе пул мебаранд, дар дастон метавонед. Плюсои карта ҳамияе ки дар як моҳ то 20 000 рубла через приложения банк нарафта бе комиссия метавонӣ сум рӯӣ кунӣ, не ки фақат ба Узбекистон, Арманистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон. Дар он приложения бо мешава вақти сум рӯӣ кардан бини ҳамун суми рубли рӯӣ мекардагӣ чанд сомонӣ конвертатсия мешавад. Инам плюсае ки расшоти хуб гирифта мешавад. Бо як имконият дига дорад ки агар форатон ба хонагиётонам карта заказ мекунӣ ва ҳамаи картаҳои вая дар шоти худ дар картаи худат пайваст мекунен ва ваё метавонанд харидоршона через шоти картаи ту аплайт кунанд. Картаҳои худшона не ки шоти картаи ту истифода мебаранд. Приложениеш хатӣ мешава пули свет ва дигар пардохтҳои лозимаро ай хона набаромада банк нарафта пардохт кунед. Шоти картаи Блека мешава ай дига картаҳо перевод хатӣ пуркунӣ ё ки наличка хатӣ бекомиссия мешава сум гузаронда ва бо маоштам метавонӣ дар ҳамин карта бигирӣ. Барои сум снимат кардан бе комиссия наличка мешава ай банкоматҳои Тинькофф то 500 000 рублея снимат кунӣ, ай дига банкоматҳо то 100 000, агар ки пули снимат мекардагитон ай 3000 рубл зиёд бошад. Силкаи таги видео будара истифода барен, картаи Блека заказ кунен ва ай ҳамаи манфиатҳои дошташ истифода барен. Дастгирии шумо и видео кардани мо мешавад. Марҳамат кунед, кадомеда ҳамин чиз интерес не ва кадоме мехоҳам моро дастгирӣ кунад, силкаи поёни видео будара истифода барен. Илтимос бачаҳо. Яъне бачаҳо мешава репи тоҷикира ай любой ҷо пеш бурда, танҳо хоҳиш дар кор. Барои ҳамон ҳоз ситуатсияҳои репи тоҷикира дидестам ва дидестам ки як одаме дар корае ки ҳамун мобайнда ҳама ишира рулировать куна, яъне исуси идора куна. Мутаассифона ягон бародари пайдо нашидесае ки ҳамин чиза ба уҳдаи худаш бигира
ва марам коруборум дачиво бисёрае ки мумкин ки ҳами азудаи ҳами кор наём лек чӣ хеле дидестам кӯмаки шумо агар ки 100% мада бираса ма метавонам ҳами чизора ба оҳуда бигирему бо репи тоҷикира ягон хеле интересен кунем мисол дар тарафҳои европа ягон батл ташкил кунем барои ки иҷодам тоҷико ҳастанд ягон консерт ташкил кунем ҳамзабонҳои худмон ба мисли афғонову эрониҳо ҳам ҳастанд мешава якҷоя ягон хел ягон маҷлисча кунем ягон мизи реп кунем ва дар бораи реп суҳбат кунем барои ҳамо инам қадар хоҳиш бародаро фикр кунем ки дастгирии шумои пешравии мо ва ҳозир мегзарем дар қисми вазъияти репи тоҷикӣ ҳозир дар репи тоҷикӣ чӣ гап рафта. салом дӯстон, канали ҳамза тв конкурси худша оғоз кард. Шоҳҷоизаи ин бозӣ ваз 2109 ва боз 20 конверти 10, 5 ва 3000 рубля. Ва касе ки аз ҳама зиёд билет мехарад рӯзи финал соҳиби $300 мешавад. Ва боз касе ки айноми ма 10 билет мехарад як билети дигар тӯҳфа. шитобед, шояд соҳиби ҳамон мошин шумо бошед. баъди ҳоҷӣ шудани шонемсӣ мариорам ҳоҷӣ шуд ва марио шонемсӣ репа бас кардам. единствен дар байни реперҳои тоҷики навик баромад кардан шояд тамом дигаро ягон хел баромад мумкин ки реп хондаеса бошад но ғайри реп ҳеҷ рали хака бас накардаги реп хондеста но репи тоҷикида искра намерасад. Репи тоҷикӣ максимально хомӯш аст. Репи тоҷикира табобат кардан дар то. Фикр мекунам чизе ки репи тоҷика табобат мекунад ин Сумай. Ва спонсорҳо яке аз спонсорҳои репи тоҷикӣ ютуб буд. яъне сум нормали медод бачаҳако ҳаракат мекарданд. Видео ответ меоданд, ҳамаи темода хуш мешиданд. Ва озираша ки ҳамун надодестай результатиш намечизояд. барои ҳамо ба гуфти шумо чӣ бояд кард? Чӣ кор кунем ки ҳамира ягон чораша бинем? Дар комментария битонем фикротона бинависем роҳи ҳалли ҳамин кора ва ҳама каса ҳамира ислоҳ кунем. раҳмати калон барои дастгиритон, раҳмат барои фикротон, раҳмат барои лайкотон. комментотонро мехонам ва мутобиқи комментҳо я барномаи комментҳо мекунем ва дар ҳамон комментҳо ҷавоб метавонем. Дар комментария фикротона бинависем, ҳаматонро мехонем. кадомира дилак меонам, бидонем ки комментша мехонаму ҷавоб метавонем. саломат бошед.